ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон созен иншалло. дар инҷа бошама салат тайёр кардем. дар салати мо ана ҳамин маҳсулото дар кора: сабзи, лаблабун, дуби сирхак, як дона пиёз, рӯған, чеснок, намак. баъдан ҳамашона мехелай тайёр кам мебуриму хушру карда ҳамашона аралаш карда баъд ахирон дар рӯғана қати пиёз медозем дар мушта. тамошобинони азиз, ҳамаша тайёр кардам, хел карда бировардем. аку меандозем чеснокша, баъдан намак, як қошиқчаи майдаҳак уксус, баъдан меандозем пиёза. пиёза камтарак бирён мекунем, роғани гармра меандозем, камтар бирён мекунему дар муша андохта хушрӯ карда аралашон мекунем ва ҳамин салати мо тайёр меша. тамошобинони азиз, тамошобинони азиз, дар инҷа боша хӯрок барои шом тайёр кардам. ҳама чизош пухтан, аку меандозем кумеша.
тамошобинони азиз, влоги имрӯзаи мо дар ҳамиҷа ба охир мераса. аз ҳама шумо миннат дорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. касоне ки обуна шудагӣ нестед, обуна шавед, яъне ки подписатсия кунед, лайку комментария фаромӯш накунед. хай мардуми хуби мусалмони рӯи дунё дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.